салом дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. футболбозони дастаи Боруссия Дортмунд мавлуди дастаашонро ғайриоддӣ ҷашн гирифтанд. Онҳо дастаи Фортунро бо ҳисоби бузурги 5-1 шикаст доданд ва маҷмӯи либосҳои навро пешниҳод карданд. 19 декабр дастаи Боруссия аз 110-солагии худ истиқбол мекунад. Аз ин хотир бозингарон бахшида ба 110-солагӣ бо либосҳои сиёҳ ва бидуни ном дар пушти бақавле футболка ба майдон баромаданд. Ин ба хотири он аст ки дар оғози таъсиси даста Рур, яке аз минтақаҳои бузурги саноатии олмон дониста шуд. онҷо ба истеҳсоли металлургия ва ангиш шурӯъ карданд ва феълан яке аз минтақаҳои серистеҳсол аз ин ҷиҳат дониста мешавад. аз ин хотир бозингарон бо бавар кардани либосҳои сиёҳ ҳамин чизро арҷ мегузоштанд. Боруссия ягона дастае нест ки чунин тасмим гирифтааст. пештар дастаҳои Ливерпул, Штутгарт низ бо чунин эҳтиромгузорӣ нисбати даста либосҳои сиёҳ пӯшиданд. дидед ки Ибрагимович чӣ хел одами касгир будааст? он рӯза нақли ӯ дар тамоми расонаҳо нашр гардид ки чӣ хел як вақт Марко Матератсиро ба беморхона равон кард. ӯ гуфт ки замоне ман дар Ювентус бозӣ мекардам ва яке аз рӯзҳо бо Интер рақобат кардем ки Марко Матератси бо ман бархӯрд ва ман лаът бардоштам. Матератси хеле бозингари дурушт буд. ман маҷбур шудам андаке берун аз майдон бошам. баъди 2 дақиқа баргаштам ва аз дарди зиёд дигар натавонистам бозиро идома дода. аз ин хотир маҷбур шудам ки майдонро тарк кунам. солҳо гузаштанд, ман ба Интер, Барселона ва ҳаминтар ба Милан рафтам. дар Милан мисле ки ҳама чӣ бар зидди ман буд. хеле асабӣ будам. он рӯзе интизораш будам расид ва дастаи мо зидди Интер бозӣ мекард. ман он ҷо аз пеналти гол задам. медонед ки маро афтон ки ба пеналти гол занам? Марко Матератси. дар қисми дуюм ӯ ба ман наздик шуд ва ман ӯро бо як усули теквандо ба нокаут фиристодам ва ӯро ба беморхона бурданд. баъди ин ҳодиса Деян Станкович аз ман пурсид ки барои чӣ ту ин корро кардӣ? гуфтам ки ман ин лаҳзаро 4 сол интизор будам. ана барои чӣ ман ӯро задам, гуфтааст Златан Ибрагимович. тасаввур кунед ки Ибрагимович қасди шикасти Матератсиро чанд сол дар дили худ пинҳон кардааст. баъди 4 сол ба ӯ муяссар гардидааст ки хунбаҳо бигирад. инро Ибрагимович мегӯянд. баъди чунин суханҳо Матератси маҷбур шуд то ба Ибра ҷавоб гардонад. ӯ чӣ кор кард? як акс гузошт ки унҷо бозингарони Интер ҷоми лигаи қаҳрамонҳоро мебардоранд ва миёни бозингарони Ибрагимович нест ки ҳамон вақт ӯ ба дастаи Барселона рафта буд ва Это ба Интер омада буд. ва Матератси навиштааст ки бо хизматҳои ту мо ғолиби лигаи чемпионҳо гаштем. раҳмат ба ту, гуфтааст Марко Матератси. ин маънои онро дорад ки Ибрагимович дар Интер буд, онҳо натавонистанд ки ҷоми лигаи чемпионҳоро ба даст биёранд. вақте ки ӯ рафт, онҳо чемпион шуданд. яъне набуди Ибрагимович хубтар буд ба фаҳмиши Матератси. ин ҷавоби Матератси серхонандатар аз гуфтаҳои Ибрагимович шуд. дар доираи бозиҳои даври 16-уми чемпионати Испания бошгоҳи Барселона бо ҳисоби бузурги 5-2 бар Малёрка ғолиб омад. дарвозабони Каталониё Марк Андре Тер Штеген дар дақиқаи 7-уми бозӣ ба Антуан Гризман паси головар карда бо ин партофти натиҷаовараш аз ҳамлагари 27-солаи Реал Мадрид Эден Азар пешсаф шуд. дар даври 16-уми премер-лигаи Англия Манчестер Сити аз Манчестер Юнайтед дар варзишгоҳи Иттиҳод бо ҳисоби 1-2 шикаст хӯрд. баъд аз ин нокомӣ Хосеп Гвардиола бадтарин натиҷа дар корномаи варзишии хешро нишон дод. то ба ин замон ягон тими мутахассиси испанӣ дар 16 дидор чунин имтиёзи кам ба даст наоварда буд. Манчестер Сити баъд аз 16 дидор 32 имтиёз ба даст оварда аз садрнишини ҷадвали премер-лигаи Англия Ливерпул 14 имтиёз камтар дорад. қабл аз Сити Пеп мураббии бошгоҳҳои Барселона ва Бавария низ буд. сармураббии собиқи Бавария Нико Ковач дастаи англисии Арсеналро роҳбарӣ кардан мехоҳад. алон ӯ дар Англия қарор дошта мехоҳад бо футболи маҳаллӣ шинос шуда паҳлӯҳои кории ояндаашро ки дар нақша дорад дида барояд. дар навбати аввал Ковачро Арсенал ба худ ҷалб намудааст ки то кунун ҷойгузини Унаи Эмериро ҷустуҷӯ доранд. тибқи иттилои хабаргузории Гол мутахассиси хорватӣ бозии Астон Вилла Лестерро тамошо намуда рӯзи душанбе бозии Арсеналро бо Вест Хэм тамошо карда низ. расонаҳои варзишӣ хабар доданд ки намояндагони Нико Ковач аллакай бо раҳбарияти Арсенал гуфтушунид барқарор намуданд. акнун дар Эмирейтс медонанд ки Нико Ковач сармураббии Арсенал шудан мехоҳад ва омода аст қарордоди ҳамкориро ба имзо расонад.
19 фанати легияро дар вилояти Калинингради Россия дастгир намуданд. мухлисони полшагӣ барои ҷанг бо тарафдорони Спартак ба Россия омада буданд. интизор мерафт ки муноқиша дар назди сарҳади Полша ва Калининград баргузор шавад, аммо пас аз ба макони муайян шуда омадани мухлисони легия, милитсияи маҳаллӣ онҳоро дастгир намуд. баъди бозпурсӣ тамоми тарафдорони легия депорт шуда то 5 соли дигар ҳуқуқи сафар ба Русияро нахоҳанд дошт. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ, хайр.